Тибқи нақшаи генералии шаҳри Душанбе, ки бо қарори ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 28 апрели соли 2017 тасдиқ гардид, васеъшавии қисматҳои маъмурию ҳудудии пойтахт дар марҳилаи якум ба ҷануб, қисман ба шарқ ва ғарб амалӣ шуд. Дар асоси татбиқи нақшаи генералии шаҳри Душанбе то имрӯз ба ҳудуди пойтахт зиёда аз 7659 гектар замин ворид гардид. 3447 гектар ба ноҳияи Фирдавсӣ, зиёда аз 2000 гектар ба ноҳияи Сино ва боқимонда заминҳо ба ҳудуди ноҳияи Шоҳмансур дохил карда шуд. Ҳудудҳои воридшуда ба ноҳияи Фирдавсӣ аз ҳисоби заминҳои ҷамоати деҳоти Чимтепа, Сарикиштӣ ва Россияи ноҳияи Рӯдакӣ 3447 гектарро ташкил медиҳад, ки ҳамакнун ин қисмати заминҳо таҳти идоракунии нозироти идоракунӣ ва хизматрасонии фонди манзили ноҳияи Фирдавсӣ қарор дорад. Дар доираи қарорҳои дахлдор гурӯҳи корӣ сарҳадҳои шаҳри Душанберо бо ноҳияи Рӯдакӣ пурра муайян намуд ва ба ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе аз ҳисоби заминҳои ҷамоати деҳоти Сарикиштӣ, Чимтепа ва Россия заминҳо ворид шуданд, ки аз ин ҳисоб зиёда аз 880 гектар заминҳо, заминҳои кишоварзӣ ба ҳудуди ноҳия ворид шуданд ва боқимонда заминҳо, яъне заминҳои маҳалли аҳолинишин, заминҳое ки зери иншоотҳои иҷтимоӣ, ҷамъиятӣ ва дигар иншоотҳое ки ба ноҳия пурра ворид гардиданд ва имрӯз аз ҷониби ноҳия маблағгузорӣ ва идоракунии ин ҳудуд пурра дар доираи қарорҳои дахлдори Маҷлиси вакилони халқи ноҳияи Фирдавсӣ ва шаҳри Душанбе, яъне пурра муайян шудааст ва аз моҳи январи соли 2020 ин ҳудудҳо пурра ба ноҳияи Фирдавсӣ ворид шуданд ва идоракунии он таҳти роҳбарияти ноҳия қарор дорад. Дар айни замон зиёд гардидани ҳудуди сохтмонии шаҳр аз 12,7 ҳазор гектар то 20 ҳазор гектар дар соли 2020 амалӣ гардид. Мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе мувофиқи талаботи воқеӣ ва ҳаҷми сохтмон дар ҳудуди пойтахт аз ҳисоби заминҳои ноҳияи Рӯдакӣ аз худкунии заминҳоро дар марҳилаи якум то имрӯз татбиқ намуд. Дар ин робита қайд мекунем, ки 17 марти соли 2021 дар ҷараёни иҷлосияи панҷуми Маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе даъвати шашум масъалаи тағйир ёфтани сарҳади маъмурии пойтахт дар заминаи аз худкунии заминҳо аз ҳудуди ноҳияи Рӯдакӣ мавриди ёдоварӣ қарор гирифт. Раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ масъулинро вазифадор намуд, ки таъмини ба қайдгирии пурра ва дурусти амвол, ҷорӣ намудани тартиби ягонаи ҳисоби бино ва иншооте, ки аз ҳисоби ҳудудҳои ноҳияи Рӯдакӣ ба шаҳри Душанбе ворид шудаанд, чораандешӣ намоянд. Дар ин робита иҷлосия қарор кард, ки молу амволи дар ҳудуди 7659 гектар қитъаи замини бо тартиби муқаррар гардида ба ҳудуди шаҳри Душанбе ворид шуда, моликияти коммуналӣ эътироф ва қабул карда шуда, истифодаи самараноки он таъмин карда шавад. Мусаллам аст, ки шаҳри Душанбе танҳо аз хонаҳои баландошёна ва роҳҳои автомобилгард иборат нест. Шаҳри офтобии мо маҳаллаҳои аҳолинишин зиёд дорад ва аксар соҳибмулкони он дорои заминҳои назди ҳавлигӣ мебошанд. Дар асоси иҷроиши нақшаи генералии шаҳри Душанбе ворид гардидани заминҳои канории шаҳр ба ҳудуди пойтахт масоҳати умумии маҳаллаҳои аҳолинишинро бештар кард, ки ин ҳам тақозои вақт аст. Ҳамакнун масъалаи самаранок истифода бурдани ҳар қитъаи замини назди ҳавлигӣ ва хоҷагиҳои хурди деҳқонӣ шохаи дигари фаъолияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияҳои пойтахт гардид. Барои мавриди иҷроиш қарор додани дастуру пешниҳоди раиси шаҳри Душанбе дар маҳалҳо дар назди мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияҳои пойтахт, аз ҷумла ноҳияи Фирдавсӣ, шӯъбаи кишоварзӣ таъсис дода шуд. Дар мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Фирдавсӣ ва дигар ноҳияҳое, ки ба он ҳудудҳои аз ҳисоби заминҳои Рӯдакӣ ворид шуданд, заминҳои кишоварзӣ, яъне шӯъба ва бахшҳои кишоварзӣ таъсис дода шуданд. Аллакай фаъолият карда истоданд, мутахассисон дар ин самт кор бурда истоданд. Бояд тазаккур дод, ки дар доираи супоришҳои ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, таваҷҷӯҳи калон зоҳир намудани худи Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар бораи самаранок истифода бурдани заминҳо, заминҳои кишоварзӣ, заминҳои наздиҳавлигӣ, гурӯҳҳои корӣ таъсис дода шуд бо амрҳои раиси шаҳри Душанбе ва амрҳои раисони ноҳияи Фирдавсӣ ва дигар ноҳияҳо. Аз моҳи ноябр сар карда Комиссияи корӣ дар ҳайати ҳамаи сохторҳои дахлдори шаҳр маҳал ба маҳал гашта ба ҳамаи сокинон фаҳмондем, ки барои захираи озуқа, барои самаранок истифода бурдани қитъаҳои замин назди ҳавлигӣ ва аз ҷумла дар заминҳое, ки ба шаҳри Душанбе, яъне аз ҷумла ба ноҳияи Фирдавсӣ ворид шудаанд, сари вақт кишт кардани ҳамин заминҳо, яъне кишти дурнамои ҳамин заминҳои кишоварзиро ба инобат гирифта бояд мо дар фасли тирамоҳ ва фасли баҳор пурра дар доираи ҳамин супоришҳо бояд амал кунем ва ин ба ҳамаи сокинон фаҳмонда дода шуд. Дар ин замина хотиррасон мекунем, ки Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни ироаи паёми худ ба мақоми олии қонунбарори кишвар истифодаи самараноки ҳар қитъаи замин ва афзоиш додани истеҳсоли маҳсулоти кишоварзиро бисёр муҳим арзёбӣ карданд. Роҳбарони вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо, хоҷагиҳои деҳқонӣ, ҳар як кишоварз ва ҳар як оиларо зарур аст, ки истифодаи самараноки замин, пеш аз ҳама заминҳои назди ҳавлигиву президентӣ, захира кардану истифодаи тухмиҳои аълосифат ва бо ҳамин роҳ гирифтани то се ҳосилро махсусан дар соли 2021 таъмин намоянд. Метавонанд мардум аз замини назди ҳавлигӣ садҳо сентнер маҳсулот гирад. Оне ки заҳмат кашид, муҳтоҷ ба касе нест. Дар сардӣ, дар хунукӣ, боду ҳаво чӣ гуна ҳаст нест, болои дастархони фарзандош фаровон, мағозаву бозор намедавад. Бисёр соли вазмин мешавад соли 21, махсусан доир ба таъмини маводи озуқаворӣ. Бо мақсади дастгирии давлатии кишоварзони мамлакат ва таъмини фаровонии бозори истеъмолӣ пешниҳод менамоям, ки тамоми кишоварзони мамлакат барои як сол, яъне соли 2021, аз пардохти андози ягонаи замин озод карда шаванд. Бо гузашти беш аз 50 рӯз аз ироаи паём ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни ироаи паёми шодбошӣ ба муносибати ҷашни Наврӯз бори дигар муроҷиат ва аз кишоварзон даъват карданд, ки ҳар рӯзи ҳавои мусоиди фасли баҳорро истифода бурда, кишти зироатҳоро сари вақт анҷом дода, аз як замин ду-се ҳосил рӯёнда, ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти ғизоиро зиёд намоянд. Дар ин самт зарур аст, ки барои бо маводи ғизоӣ боз ҳам беҳтар таъмин намудани ҳар як оила заминҳои назди ҳавлигӣ ва президентӣ низ самаранок истифода карда шаванд. Хусусан имсол, ки таъсири пандемияи коронавирус, бӯҳрони шадиди иқтисодиву молиявӣ ва натиҷаи манфии он болоравии нархҳо ва камчин гардидани маводи ғизоӣ ба тамоми кишварҳои олам, аз ҷумла ба Тоҷикистони мо низ идома дорад, ҳар як сокини кишвар бояд ба ин масъала эътибори аввалин дараҷа диҳад. Дар арафаи ҷашни байналмилалии Наврӯз деҳқонон ба кишту кор оғоз мекунанд. Бо мақсади ошноӣ бо вазъи рӯзгори мардум ва рафти корҳои саҳроӣ 24 марти соли 2021 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо як сафари корӣ ба вилояти Хатлон ташриф оварданд. Сарвари давлат дар маҳаллаи Ғайрати шаҳри Бохтар ба рафти парваришу истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ аз гармхонаҳои қитъаи замини назди ҳавлигии шаҳрванд Фурқат Қосимов шинос шуданд. Ин хонавода таъкидҳои пайвастаи раҳнамосози роҳбари давлатро ҷиҳати оқилона истифода бурдани ҳар қитъаи замини корам сармашқи кори худ қарор дода, дар замини назди хонааш гармхона ташкил намудааст. Дар майдони 14 сотиқ се гармхонаи доимо амалкунанда бунёд карда, дар як сол ду-се маротиба ҳосил мегирад. Дар гармхонаҳо помидор, бодиринг, қаламфури булғорӣ ва дигар зироати кишоварзӣ парвариш меёбад. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо тарзи истифодаи оқилонаи қитъаи замини наздиҳавлигӣ ва бунёди гармхонаҳои доимо амалкунанда, ки самараи хуб медиҳанд, баҳои баланд дода, таҷрибаи Фурқат Қосимовро дар рӯёндани ҳосили барвақтии помидору бодиринг ва ғайра дар шароити имрӯза манфиатовар арзёбӣ карданд. Бо дарки истифодаи мақсадноку самараноки замин, ҳамакнун ҳар сокини заминдори шаҳри Душанбе низ кӯшиш ба харҷ медиҳад, ки заминҳои президентӣ, назди ҳавлигӣ, хоҷагӣ ва обёришавандаро самаранок истифода баранд. Ноҳияи Фирдавсӣ кишоварзону хоҷагидорони заҳматкаш зиёд дорад, зеро бо иҷроиши нақшаи генералии шаҳри Душанбе ин заминҳои ҳамвору васеи обӣ, хоҷагиҳои кишоварзӣ ва гармхонаҳо ба тобеияти ноҳияи Фирдавсӣ даромад. Аҳли заҳмати ин ноҳия ваъда медиҳанд, ки дар ҳама фаслҳои сол сокинону меҳмонони пойтахтро бо маҳсулоти тару тозаи ватанӣ таъмин менамоянд. Акрам Қушоқов, кишоварз аз ноҳияи Фирдавсӣ, дар масоҳати 20 сотиқ замини наздиҳавлигиаш гармхонаҳо дорад. Номбурда дар ин гармхонаҳо ниҳоли помидору бодиринг ва кӯчати гулҳои ороишӣ парвариш мекунад. Соҳибхона бо заҳматҳои шабонарӯзии худ дар тамоми фасли сол на танҳо аъзои оилаи худро бо кору даромад таъмин кардааст, балки то 10 нафари дигарро ба шуғли доимӣ фаро гирифтааст. Акрам Қушоқов дар пайравӣ аз дастуру ҳидоятҳои президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати босамар истифода бурдани ҳар қитъаи замини наздиҳавлигӣ дар як сол аз гармхонаҳо 3 маротиба ҳосил ба даст меорад. Помидор дер мешавад, 150 рӯз, 120 рӯз зимистон рӯзи ҳосил медорад. Ха бодиринг дуюм ҳосила тез ҳосил медорад, 40 рӯз тобистона мешавад. Дуюм ҳосила бодиринг мекорем. Зимистонда гулои ороишӣ бо зимистона мекунем, хунук намезадагиша. Яки гулои ороишӣ ака ҷа наомад, ака боша 10 сол шид иро омадагишда. Гулои ороишӣ майда. Аввал пеш гулои хеле гулдаста мекардаги гул буд. Гулои вазии 100 барг хилас тема харқи гула мекоредем. Ҳамин мардум заминошонро бояд чӣ хел истифода баранд, ки як чӣ фоида ба даст биёранд? Меҳнат кунанд, чизе ки айдаш меорад, як кас гула, як кас помидори холи, як кас дига кора, ҳар кас як картошка, як редиска, как будто ҳар кас чизе ки бутона. Имсол аз аввали мавсим то ин ҷониб аз ҳамин гармхонаҳо 50 000 ниҳоли помидору бодиринг фурӯхта шуд. Кишоварз Акрам Қушоқов мегӯяд, вобаста ба талабот ва фармоиш онҳо метавонанд шумораи ниҳолони парвариширо ба 200 000 адад расонанд, зеро дар масоҳати 20 сотиқ гармхона, ки дорои шароитҳои лозимии кишту парвариши тухмиҳо мебошад, ба дастовардҳои назаррас ноил шудан имконпазир аст. Парвариши ниҳол дар гармхонаҳо, ки ба тарзи ягонаву якададӣ сурат мегирад, метавонад кафолати солим будани ҳар ниҳоли помидору бодиринг ва ё гулҳои мавсимиро таъмин намояд. Барои мисол, парвариш кардани ниҳоли помидор дар гармхона боровартар нисбат ба помидори дар заминҳои фазои кушод шинонидашуда будааст, зеро ба гуфтаи хоҷагидорон ғунҷоиши ниҳоли помидор дар гармхонаҳо бинобар бастабандӣ шуданашон бештар аз замини кушод мебошад. Дар гармхона ниҳолон бо тартиб баста мешаванд ва ҷои камро мегиранд. Аз ин рӯ ғунҷоиши ниҳол дар гармхонаҳо зиёд аст. Ғунҷоиши ниҳол ки зиёд шуд, бо нигоҳубини дуруст ва додани озуқа ҳосили хуб ҳам ба даст меояд. Дар ҳудуди ҷамоат корҳои фаҳмондадиҳӣ, ки ҳар як ваҷави заминро самарнок истифода бурданаш, чӣ ки заминҳои назди ҳавлигӣ ва заминҳои хоҷагии деҳқонии президентӣ, ба ҳамаи шаҳрвандони ҳудуди ҷамоат тавсия дода корҳои фаҳмондадиҳӣ гузарондем. Айни замон деҳқони мо ҳаракат доранд, ки бо маҳсулоти тару тоза бозори пойтахтро таъмин намоянд. Хоҷагии деҳқонии Отаҷон дорои 5 гектар замин буда, дар масоҳати 1 гектар гармхона дорад. Хоҷагидорон дар майдони 40 сотиқ замин дар гармхона помидор парвариш кардаанд. Ин хоҷагии деҳқонӣ бо ҷалби беш аз 10 нафар бо ҷойи кори доимӣ бозори истеъмолии пойтахтро бо сабзавоти аз ҷиҳати экологӣ тоза таъмин мекунад. Дар ин замина хотиррасон мекунем, ки 1 октябри соли 2020 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари корӣ дар деҳоти Чимтепаи ноҳияи Рӯдакӣ гармхонаи замонавии хоҷагии деҳқонии Отаҷонро ба истифода супурданд. Дар ин гармхонаи замонавӣ, ки бо татбиқи нақшаи генералии шаҳри Душанбе ба мувозинати ноҳияи Фирдавсӣ даромад, сабзавоти барвақтӣ аз ҷумла навъҳои серҳосили помидору бодиринг бо усулҳои муосир парвариш карда мешавад. Барои мӯътадил нигоҳ доштани ҳарорати дохили гармхона, болопӯш ва атрофи он кушода мешавад. Роҳбари давлат ҳангоми шиносоӣ бо ҷараёни Парвариши сабзавоти барвақтӣ ва фаъолияти аҳли заҳмат дар ин самт ба хоҷагидорон ҷиҳати истифодаи самараноки замин ва гирифтани ҳосили зиёд дастуру тавсияҳои муфид доданд. Кишоварзони ноҳияи Фирдавсӣ бо меҳнати пурмаҳсул дар истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ, аз ҷумла сабзавоти барвақтӣ дар шароити гармхона дар ҳама фасли сол фаъолияти назаррас дошта, дар таъмини бозорҳои шаҳри Душанбе бо сабзавоти тару тоза саҳми фаъол доранд. Истифодаи мақсадноку самараноки замин ва заҳмати шабонарӯзӣ имкон фароҳам меорад, ки ҳар як оила ҳосили фаровони барвақтии сабзавоту полезӣ аз қабили бодирингу помидор ва булғорӣ ба даст оварда, сатҳи зиндагии худро баланд ва дар таъмини бозори истеъмолӣ саҳм гузорад. Дар назди ҳавлӣ бунёд кардани гармхонаҳо манфиатовар буда, шароит фароҳам меорад, ки талаботи харидорон дар чор фасли сол бо бодирингу помидори истеҳсоли ватанӣ қонеъ гардонида шавад.